Мо аз соли 2016 бо ҳамдигар шинос шудем, бо ҳамдигар аҳд бастем. Мо инсони муҳаббат кардем, мо мехостем, ки бо ҳамдигар ҷуфти муносиб шавем. Мо ба ҳамин орзу бо инсони ҳамдигар расидем. Доварӣ аз мо мана фарзанд, мо номаш Муҳаррама. Нигоҳубини кӯдак асосан модараш Сайёра нигоҳубин дорад. Дар 2016 ма оиладор шудум, фарзанддор шудум, ба мақсадам расидам. Ҳамчунин соҳиби фарзанд, ман зиндагиро дӯст доштам, мехоҳам зиндагиам ман пеш баравад. Ҷамшедҷона ман зан додам, ё фарзанддор шудам, ё нағз фарзандшони нигоҳубин мекунад. Ай корҳои хона занаш ӯҳда баро аст, ёрӣ медиҳад ба мо, ҳавлӣ мерӯбад, хона рӯбу чин мекунад, об мебиёрад. Ё ки надонад, мо мепурсам, мо кӯмак мекунем, ёд метиҳам. Шума нағз фарзанд тарбия мекунад, фарзандош нағз дӯст медорад. Орзуҳои мо амалӣ гашт дар 2016, мана то 2017 амалӣ гашта истодааст. Мехоҳем, ки боз дар 2017 чунин орзуҳои мо боз амалӣ гардад. Дар 2017 ба мо хонае ёрдам кунанд, ки мо оилаи мустақилона дошта бошем, зиндагии хуб дошта бошем. Мо ки маъюб ҳастем, мехоҳем, ки хонаи алоҳида дошта бошем.